Новое радио. Новое радио, новое, Новое радио. Ба ҳамаи шумо шом ба хайр мегӯям, азизони дил. Айни замон дар студияи мо, дар меҳмонии мо қарор доранд бонуи ҳунар, ровии шинохта, блогери номдор, актриса, нафаре, ки ҳамеша бо фаъолияти эҷодии худ ба мардум як манфиати худро мерасонанд, Сабринаи Назирӣ. Хушомадед ба барномаи «Шомгоҳӣ». Ташаккури зиёд, Зарнигорҷон. Салом ба мардуми сарбаландам, салом ба шунавандагони Радиои Нав ва ҳамчунин салом ба кулли кормандони шумо. Ташаккури зиёд. Мо хеле хурсандем, ки шумо фурсат пайдо кардед ва меҳмони мо ҳастед ин шом. Барои ба мо шомро истиқбол гирифтан бо меҳмон ин боз як кайфияти дигар дорад. Ва чун шумо бештар фаъол ҳастед дар фаъолияти худ, дар кори ҷомеавӣ, ман ба шумо саволи нахустине, ки пешниҳод мекунам: умуман шом барои шумо чист ва онро чӣ хел истиқбол мегиред? Шоми ман, ростӣ, бо дидорбинии дӯстон ва ба тамошои ҷойҳои фароғатӣ. Ростӣ, ҳоло ки тобистон аст, гарм аст, мо кӯшиш мекунем, ки бисёртар корҳои худро вақти шомгоҳӣ анҷом диҳем. Яъне дар вақти шом. Дар вақти шом, албатта. Ҳоло бошад, аз ҳисобе ки ҳамарӯза тӯю маъракаҳо ҳаст, бисёртар шоми ман дар тӯю маъракаҳо мегузарад бо хурсандии мардум. Тӯю маъракаҳо гуфтед. Давоми чанд муддате, ки бо баъзе сабабҳо тӯю маъракаҳо ва умуман чорабиниҳои мардумӣ то як андоза маҳдудият дошт ва гӯем, ки барқарор ҳам набуданд, онҳо доир намешуданд, давоми ин муддат барои як нафаре, ки ҳар шом бояд дар ҳар ҷое бошад, иштирок кунад, фаъол бошад ва ба ҳамин тарзи зиндагӣ ҳам одат кардааст, ҳамин муддатро шумо чӣ хел, дар куҷо гузаронидед? Паси сар кардам? Бале. Ростӣ, Зарнигорҷон, ҳамин нафаре, ки ҳама вақт, мисол, ба ҳар кор машғул мешавад, худашро намехоҳад, ки зиқ шавад, бекор монад. Рӯзҳои аввале, ки тӯи маъракаҳо набуд, ҳатто ба ягон ҷоям намерафтем, дар хона будем, тӯли як ҳафта ба ман вазнинӣ овард, зиқ мешудам. Одат кардан мушкил буд. Албатта, мушкил, вале ман худам бо худам да савол медодам, ки ман набояд ки зиқ шавам. Хуб, ба корҳои хона машғул мешудам. Масалан, кадом корҳои хона? Шояд ба ҳамагон донистанаш аҷиб бошад, ки наход ин бону ҳам дар хона ягон кор кунанд. Ростӣ, пешаи карантин бисёр савол медоданд, ки ту ягон бор дар хона ягон хӯрок мепазӣ, ба ягон кори хона машғул мешавӣ? Вале ман исбот кардам, нишон додам ба подписчикони худам, ки дар ҳақиқат ман низ ҳунари ҳамин хел пухтупазу моҳирӣ Кадбонугӣ доред. Кадбонугӣ дорам, рост. Аммо намедонам, медидӣ саҳифаи маро, намедидӣ, вақте ки ҳамин карантин буд, дар хона будем, ман ҳамарӯза ҳар шом хӯрок мепухтам ҳар гуна Яъне ва дӯстои худро даъват мекардам. Ин боз кӯмак кард барои моҳиртар шудан дар пухтупаз. Бале. Давраи карантин ва ба шумо як, гӯем, манфиати худро оварда тавонист. Албатта, ҳамон вақто фикр мекардам, ҳамин дунё ҳамин хел то охира давом меёбада, бисёр зиқ мешудам. Вале шукронаш, ки ҳама ин чизо қариб паси сар шуд, қариб. Ва хай, ва ҳар як рӯзе, ки, мисол, моро дар пеш аст, мо бояд ҳама вақт омода бошем, сабр кунем, ҳар рӯзро бояд мо ғанимат ҳисоб кунем. Албатта, дуруст аст, барои он ки ҳар лаҳзаи омада ва рафта ин бебозгашт аст, нотакрор аст. Барои ҳамин кӯшиш кунем, ки он бо хушӣ, хушнудӣ ва нотакрор паси сар гардад. Хуб, Сабрина, бештар шуморо, масалан, пайдо кардан ё ки дидан мумкин аст дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва махсусан дар Инстаграм. Барои чӣ? Инстаграм ин замимае ҳаст, ин пойгаи асосӣ ҳаст барои тамоми санъаткорони на танҳо тоҷик, балки ҷаҳон. Дар он ҷо бештар мол, маҳсулоти эҷодии худро пешбинӣ мекунанд, намоиш медиҳанд ба доираи ҳаводоронашон. Хуб, шумо аллакай чанд сол аст, ки дар он ҷо фаъолият доред ҳамчун як шахсияти намоён, саҳифаи шумо фаъол аст. Ва дар ёд доред, гуфта метавонед, ки нахустин маротиба кадом рӯз, кадом сол ин саҳифаи худро дар он ҷо боз карда будед? Соли 2014, агар хато накунам. 14, хеле барвақт. Хеле барвақт, рост. Он замон ягон кас Инстаграм доштанд? Надоштанд, ба гумон. Шумо худ чӣ кор мекардед? Буданд, ростӣ. Ман ҳатто хатоам намекунам, агар гӯям, ки ман яке аз нафароне ҳастам, ки аввалин шуда, мисол, ҳамин Инстаграма пеш бурдагиам. То ҳол ҳастанд нафароне, ки Инстаграма сарфам намераванд, вале мо ҳозир гурги ҳамон Инстаграм шудагем, ҳама тараф, ҳама ҷиҳата мефаҳмем. Соли 2014 буд. Он давра ман дар Чӣ хел дар ин телевизиони бора Сафина фаҳмидед? кор Мекардам. Бале, бояд гуфт, ки собиқ ровии телевизиони Сафина ҳастанд Сабринаи Назрӣ. Хуб. Ҳамун давра дар телевизион кор мекардам. Буданд нафарое, ки мисол программистҳо, ки оно аз ҳама чӣ бохабар ҳастанд ку. Ёд надорам, ки ки манда мисол ҳамин тавсия доду, саҳифаамро боз намуд. Ҳамун даврае, ки ман кушода будам саҳифаи Инстаграмро, он қадар истифода намебурдам. Як акс мегузоштам, бо баъд аз ягон чанд моҳ пас бо як акси дигар мегузоштам. Мисли имрӯз фаъол набудед он? Не, умуман. Баъд ҳамин 3 соли охир шуд, ки ман фаъол шудам дар Инстаграм. Аввалин чизҳое, ки шумо мегузоштед, танҳо яъне аз сурат, аксҳо иборат буданд? Акси холӣ буд, рост. Доираи ҳаводорон чӣ хел буданд? Ниҳоят кам буданд ё? Не, хуб буданд. Рости, Зарнигорҷон, медонед, ман пеш аз Инстаграм Одноклассники доштам ман. Он замон хеле маъруф буд. Албатта, ман дар ҳамон Одноклассникиам ҳама хеле фаъол будам. Имрӯз доред Одноклассники? Аҷоиб буд. Дораму умуман намедароям, ворид намешавам. Он давра дар саҳифаи Одноклассники исмам вай буд, Мишкача. Аҷоиб буд. Муқаррарист, зеро ки шояд бисёри духтарои ҷавон ҳамон замон бо ҳар гуна хел ном саҳифаи худро боз мекарданд. Бале, то ҳол ҳаст саҳифаам. Ҳамон давра ман дар ҳамон Одноклассникиам ҳама хел будам, ки вай шумораи подписчиконам зиёд буд. Баъд дар Одноклассники тӯҳфа равон мекарданд як ҳаёт. Ба мисли сурат, сурати гул. Албатта, гулу ё ки ягон хеле сухан. Ҳама вақт бари сурати манда ҳамун тӯҳфаҳо давр задан мегирифт. Ва ин ҳаваси шуморо меовард, албатта. Аз шабакаи иҷтимоии Фейсбук шумо истифода мебаред? Зеро ман вақтҳои охирам, ҳамин рӯзҳо ҳам мебинам, ки новобаста аз оне ки ситораҳо дар Инстаграм саҳифаи худро доранд, боз дар Фейсбук саҳифаи расмии худро доранд, ки махсус қайд шудааст бо анамун қайди кабуд. Маълум аст, ки ин саҳифаи аслии як нафар ҳунарманд. Шумо ҳам ҳамин гуна саҳифаро доред дар шабакаи иҷтимоии Фейсбук? Рости, Зарнигорҷон, ҳама саҳифаҳоро қариб дорам, аз ҷумла Фейсбукам дорам, лек умуман истифода намебарам. Мисол, ҳар хабаре, ки мегузорам, бохабар нестам, нигоҳ намекунам. Барои чӣ? Барои ин ки сабаби кушодани Фейсбуки ман чӣ шуд, ки барои ҳаматарафа саҳифаи Инстаграмро мустаҳкам кардан. Аз пай як чиз шудан ва ҳамон як саҳифаро ба таври комил пеш бурдан. Албатта, чунки саҳифаи Инстаграми маро чанд маротиба маҳкам кардан, ба ҳамон хотир гуфтанд, ки бояд ки бо воситаи ҳатто сайтҳои Фейсбук, Майлагент ҳаст ку, ба ҳамон восита мешавад мустаҳкам кардан, ки минбаъд ҳамин Инстаграми маро маҳкам накунанд. Ба ҳамон хотир боз кардам. Хуб, ҳозир дар шунаванда албатта чунин савол пайдо мешавад, ки саҳифаи Сабринаро бастанд, барои чӣ баста буданд? Шояд ягон хатогӣ кардам, ягон ҳамон қоидаҳои худи Инстаграмро. Худи саҳифа. Саҳифаро, албатта, хато пеш бурдам, нафаҳмидам, ростӣ. Боз дастрасӣ доданд ба ҳар ҳол баъдан? Албатта, баргардона баъд аз 10 рӯз, 20 рӯзаш. Ҳамин 10 рӯз, 20 рӯзҳое, ки шумо набудед дар шабакаи иҷтимоии худ, дар саҳифаатон, дили шумо хавотир буд, ки аз шояд ягон навгонии муҳим бехабар монда истодаед? Албатта, медонем, ҳар вақте саҳифаи маро маҳкам мекарданд, дасту по хӯрдан мешудам, корам пеш намерафт, барое ки бо касе ки ҳамкорӣ мекунам, бо касе во мехӯрам, куҷое ки мерам, ба ҳамаш ба воситаи ҳамин тариқи Инстаграм буд. Ҳатто ба телефон гуфтугӯ намекардем, дар Инстаграм менавиштем, ки ҳамин рӯз во мехӯрем ё ки ягон. Воситаи асосии муошират ва доир намудани боздидҳои муҳим барои шумо буд. Бале, вақте ки бастан саҳифаи маро, бовар кун, намедонистам, ки корама аз чӣ сар кунам, аз чӣ шурӯъ кунам, чунки ман ҳар рӯзе, ки мисол аз хоб мехезам, ҳамин рӯз чӣ нақшаҳо дорам, ҳамашро график мекунам да, ки ман имрӯз кадом корҳоро ба анҷом расонам. Ба ҳамон хотир вақте ки саҳифаи ман баста мешуд, ман намедонистам ба чӣ корҳо машғул шавам, аз чӣ сар кунам. Мо пешниҳод мекунем саволҳоро вобаста ба Инстаграм, барои он ки Сабринаи Назрӣ имрӯз дар барномаи мо қарор доранд дар доираи инстамарафон, махсусан он нафароне, ки дар ҳамин саҳифа фаъол ҳастанд ва доираи ҳаводоронашон ниҳоят одамони зиёдро фаро гирифтааст. Хуб, бинобар ин савол мувофиқи он аст: Сабрина, шумо гуфта метавонед, ки маҳбубияти анамин саҳифаи инстаграмии шумо махсусан дар чӣ аст, махсусан бо чӣ он аз нигоҳи шумо маҳбуб шудааст, машҳур шудааст? Ба гуфтаи дӯстонаму мухлисонам, ҳаводоронам мегӯянд, ки хубии шумо дар чи, дар ҳамин саҳифа, ки шумо самимӣ ҳастен, хоксор ҳастен, чӣ гунае ки дар ҳамон видео наворое, ки мо шумо мебинем, шумо дар зиндагӣ низ ҳамин гуна ҳастед. Шояд ҳамин бошад. Яъне хоксорӣ воқеан наздик мекунад онҳоро ба саҳифаи шумо. Ва ҳама вақт чеҳраи кушода дорам. Ҳеҷ вақт, мисол, агар табам хира бошад, зиқ бошам, ба бинанда, ба нишон ҳаводорам намедиҳед. Нишон намедиҳам. Не, чӣ дар кор аст? Бале, дуруст мекунед, барои он ки вақте ки ту бо таби болида ё ки чеҳраи хандон бошӣ, ин ҳатман ба таби дигарон таъсири худро мерасонад. Бо инчунин, яъне чӣ гунае ки ҳаст зиндагиам, ҳамон гуна бароварда мардумда нишон нишон медиҳам. Медиҳед. Паси парда, мисол, ягон кори вай надорам. Чӣ гунае ки ҳаст, ҳар куҷое ки меравам, ҳамашро ба ҳамун подписчикони худам мегӯям, мефаҳмонам, нишон медиҳам. Беҳтарин. Асоси маводи саҳифаи шумо аз чӣ иборат аст? Масалан, бештар аз аксҳои шумо ё ки бештар аз видео наворҳои рекламавӣ ва хусусияти тиҷоратӣ дошта? Маводи асосӣ, материали асосии саҳифаи шумо дар Инстаграм аз чӣ иборат аст? Пештар, мисол, аксҳои худро мегузоштам ва аз кору фаъолияти худам, мисол, наворҳо мегузоштам, видеоҳо. Ҳоло бошад, бештар ба тиҷорат рӯ мебиёрам, чунки саҳифаи худро аллакай ман дар поёнаш, ҳамон ҷое ки маълумотҳои муфассал ҳаст, навиштам, ки барои реклама пешниҳод кардам, ба рақамҳои телефонӣ муроҷиат кунанд. Ҳоло кӯшиш мекунам, ки бештар ба рекламаву тиҷорат рӯ биёрам. Анамин тиҷорат гуфтед, воқеан дар вақтҳои охир саҳифаи Инстаграм воситаи асосии таблиғи молу маҳсулот гардидааст. То чӣ андоза барои як нафари оддӣ имконият аст, дастрас аст пардохти рекламаҳои шумо, махсусан дар саҳифаи худи шумо? Дар бораи нарх гап зада метавонед ё ки ин махфӣ аст? Ба ҳамқашро мегӯям, ки қимат нест, маблағи зиёд лозим нест. Баъзе вақт мешавад, ки бартер мекунем, яъне нафаре ки, мисол, реклама пешниҳод мекунам, ҳамун молу бар маҳсулоти ивазаш худро ба шумо ё хизматрасонияшон, ё ҳамун чи маҳсулоташон. Маҳсулоте дорам, ба ман, мисол, мебиёрам, ман онҳоро реклама мекунам. Хуб, чанд қадар аст ҳозир, масалан, шумораи онҳое ки дар саҳифаи шумо ҳастанд? 588 ҳазор шуд. 588 ҳазор ва Ним миллион зиёд. Чӣ хел, масалан, шумо вақте ки ҳар субҳ мехезед, ба саҳифаи инстаграмӣ медароед, чӣ хел шумо муваффақ мешавед дар як вақт ба ҳама паёмҳо зиёд бошанд дар кор? Рости, паёмҳо Шумораи миёнаш давоми рӯз он ҷо нишон дода мешавад, чӣ қадар аст? Не, нишон намедиҳад. Зиёд аст. Зиёда он нафарое ки, мисол, ман наметавонам, вақт намеёбам, ки ҷавоб гардонам, ҷамъи 99 навиштагӣ аквай намедонам, аз соле ки ман саҳифаамро боз кардам, чанд миллион шояд ки аз подписчиконам зиёдтар бошад ҳамон паёмҳо. Вале нафароне ки бо онҳо, мисол, ман суҳбат кардам, бо дӯстони худ, онода баъзе вақт мешавад, ки ман вақт намеёбам, ки ҷавоб гардонам. Шудааст аз ҳамин ҳисоб, масалан, нафаре як гуфтори хеле барои шумо муҳим Муҳима. дошт, лекин шумо мутаассифона дар вақташ онро Дертар надида дидам. мондед, нофаҳмӣ, ранҷидан, хафа шудан буд ҳамин хел ҳолатҳо? Мешавад, хеле ҳолатҳо бисёр мешавад. Ба ҳамон хотир мегӯям, ки агар ки ягон гапи муҳим дошта бошед, шумо, мисол, медонед рақамҳои телефони мана, хубаш манда занг занед ё ки ҳечи нашуд, смс дар худи вай равон кунед телефонам. Ҳоло бошад, ман Инстаграмро, медонед, Зарнигорҷон, чӣ гуна истифода мебарам? Ягона куҷое ки меравам, чӣ коре ки мекунам, бештар ман сторис мекунам, ҳамун дар Давоми 24 соат, агар хато Албатта. накунам, ин менамояд дар саҳифаи шумо. Ами сабт мекунам, мисол, акс аст, видео аст, мегузорам, тамом. Дигар нигоҳ намекунам, ки ба сториси ман киё ҷавоб гардонанд, чӣ навиштанд, чунки бо аз пайи кор шудан мегирам. Охир ҳоло бошад, дар лентамам дер дер ягон, гуфтам ку, ягон маводои, мисол, реклама ё ин ки аз фаъолияти кориам мегузорам. Ба ҳамон хотир баъд кадом ҳолат ман бекор мешам, паёмҳода ҷавоб мегардам? Вақте ки хона меравам, аллакай пеш аз хоб, баъд кӯшиш мекунам, ки Фурсати холӣ доред Албатта. ва дар ҳамин вақт метавонед бибинед. Мо медонем, ки албатта ҳавасмандони саҳифаи шумо хеле зиёд ҳастанд, мехоҳанд, ки ҳамеша пайгир бошанд, навгониҳо чӣ гуна аст, чӣ шуда истодааст дар ҳаёти шумо ва умуман. Лекин боз як чизи муҳим: мо медонем, ки шумо ниёз надоред ба нафароне ки мехоҳед, ки бештар боз ба саҳифаи худ ҷалб кунед, чун шумораи онҳо хеле зиёд ҳастанд. Лекин ба худи шумо саҳифаҳои киро аз паяш назора бурдан, тамошо кардан, дидан, саҳифагардон кардан ба худи шумо шавқовар аст? Шавқовар Ҳастанд аст. нафароне, ки дар саҳифаи инстаграмияшон шумо таваҷҷӯҳ доред ва даромада мебинед, кӣ ҳастанд ино? Албатта, ман худам қариб ки як пансаду чанд нафарда обуна шудам, подписаться кардам. Ҳамноя ҳамашона тамошо мекунам. Он нафарое ҳастанд, ки бо онҳо, мисол, ман рафтуомад дорам, дӯстӣ дорам. Дар ҳаёт мешиносед? Албатта, дар ҳаёт мешиносам, бо онҳое ки ҳамкорӣ мекунам. Ҳамоное бештар тамошо мекунам. А каседа ки подписанный нестам, ростӣ, вай чи ситора аст, чи чеҳраи шинохта аст, чи, мисол, блогер аст, тамошо намекунам аз саҳифаҳошон, барое ки 500 чанд нафар да ман обуна шудам, ҳамон худаш кифоя аст, барое ки ҳар яктаи оно, мисол, як 20-таи, 30-таи сторис кунанд, ленташон да ягон акса, видео гузорам, худаш як рӯз тамошо мекунем. Бисёртар барои ман ҷолиб саҳифаи Рафаэл Гулов аст. Барои чӣ? Барое ки Хеле аҷиб аст барои ман донистанаш. Ҳам намедонам, аз чӣ ҳисоб бошад. Масалан, шумо мебинед саҳифаи он нафарро, гӯем, мушоҳида мекунед, чӣ аст дар он ҷо, ки бештар таваҷҷӯҳи шуморо ба худ мекашад? Саҳифаашро бисёр хуб пеш мебарад. Охирин маротиба чиро дида будед аз он ҷо? Ҳар рӯз тамошо мекунам, ҳар рӯз ду, се, чортаи, мисол, чӣ мегузорад, сторис мегузорад, хеле бо ваям ҳам хеле, чӣ хел гӯям, самимӣ аст. Чӣ гуна як аст, ҳамон гуна, мисол, ягон шӯхӣ, ҳазл мекунад, ҳамин корош маъқул аст. Баъд саҳифаи Меҳрнигор Рустам бисёр ба ман ҷолиб аст. Меҳрнигорам хуб пеш мебарад, замонавӣ мебарад, яъне видеороликҳое ки мегузорад, тиктокҳое ки мегузорад, албатта, дидани боб аст. Ҷолиб аст. Ҷолиб аст, албатта. Боз Берӯз Зеваров сторис кам мегузорад, лекин сторисҳои ба маврид мегузорад. Нигоҳи шумо ба танқид чӣ гуна аст? Мо медонем, ки вақте ки як нафар нисбатан шинохта ё ки маҳбубтар шавад, ҳатман сухани хуб, бад ё ки ҷиҳати мусбӣ, манфӣ ҳаст. Анамин ҷиҳати манфии Инстаграм барои шумо чӣ аст, ки ҳамин чизро аз сар гузаронидан каме душвор аст барои шумо? Масъалаи комментҳои танқидие, ки барои ман менависанд. Ин чиз воқеан мушоҳида мешавад? Бале, бисёр. Вақте ки оиди кори ман агар ягон камбудӣ бубинам, нависанд, ман ин чизро қабул дорам. Пештар буд, ки, мисол, сахт мерасид, зиёд асабӣ мешудам, ҳатто ба дил наздик. Ба дил наздик мегирифтам, вале ҳозиро бошад, он қадар аҳамият намедиҳам. Одат кардед. Одат кардам. Баъд вақтам, фурсатам нест, ки ҳамаи онода ҷавоб гардонам, хонам. Баъзе вақте мешавад, ки вориди саҳифа мешавам, ягон ҳамн комменти баде, ки ба иззати нафси ман мерасад, ба шахсияти ман кор То чанд замин ба табии шумо таъсири бади худро мерасонад? Албатта, вақте ки аз оила мерасанд, умуман ба иззати нафси худам, ба шахсияти худам мерасанд, ҳамун нафарода ман метавонам, ки ҷавоб гардонам. Вақте ки комменти ҳамуно аз пеши ман барояд, мисол, ворид мешавам, мебинам коммент, медароям, мехонам, агар бад бошад, манам мисли оно бад ҷавоб медиҳам. Мисол, ман доим мегӯям, ки манам фарзанди кас ҳастам, ман барои падару модарам азиз ҳастам. Бале, дуруст аст. Ҳамун нафарое менависанд, пеш аз навиштан бояд, ки модарои худро, хоҳару апо, хеш пайвандои худшона пеши назар биёранд, чунки бисёрашон дар ғарибӣ ҳастанд. Шумо дар ғарибӣ ҳастед, аз куҷо медонед, ки дар ин ҷо, мисол, ман намегӯям, чӣ рӯй дода истодааст, ки ба чӣ корҳо машғул мешавад. Албатта, вақте ки ту худат зиндагии худатро медонӣ, ту кӯшиш мекунӣ, меҳнат мекунӣ, заҳмат мекашӣ, вале як нафаре, ки умуман, чӣ гӯям, умуман аз дунёи ту дур аст, аз дунёи ту дур аст, ҳамин қа меҳнатҳои туро, ҳамин қадар корҳои туя ба як сухан ба замин мезанад, ростӣ, беҳад одам да сахт мерасад. Манам баъдам мисли худашон ҷавоб мегардонам. Баъзе вақт мешавад, ки чӣ ба қабеҳ ҷавоб мегӯям, манам одамам, ман, мисол, сахт мерасад. Буданд, масалан, ҳамин ҳолатҳое, ки, масалан, шумо аллакай ба иззати нафси шумо каме сахттар расид ва шумо дар забони худаш ба ҳамон нафар ҷавоб додед ва нафари дигар ҳамроҳ шуд, гуфт, ки ба шумо ин хел намезебад, чаро шумо ин хел ҷавоб додед? Албатта, буд хеле ҳолатҳо. Чӣ хел ҷавоб медиҳед ба ҳамин гуна саволҳои бозомада? Одами зиёдатӣ ҷавоб намегардонам. Нафаре, ки бисёре хуш мешаванд, бинанд, ки ман да подписанный бошам, бибинанд, ки ман касе да коммент гузоштам. Ба ҷои шумо худашон ҷавоб медиҳанд. Баъд э, шумо да намезебад, хелу хел. Ман ваёда ҷавоб намегардонам. Ягонам нафаре, ки мана навиштагӣ, ба ҳамон ҷавоб мегардонам. Сабрина, душвор аст, гӯем, ҳаёти нафари шинохташударо аз вақте ки аз студия берун мебароед, масалан, ин шом ё ки умуман ҳар шоме, ки шумо аз хонаи худ мебароед, аз дигар ҷо, шумо чеҳрае, ки аллакай шинохтаанд мардум. Барои чӣ? Барои он ки ҳамаи онҳо фаъол ҳастанд бештар дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар он ҷо ҳама гуна навгониҳоро мефаҳманд. Вақте ки шумо аз хона берин мебароед, барои шумо мушкил аст ҳамин гуна ҳаёти нафари шинохташударо аз сар гузаронидан? Чӣ хел аст? Ё ки одами як оддиро ҳаёташро гузаронидан осон аст, ё ки шинохташударо ҳаёташро аз сар гузаронидан осон аст? Не, албатта, одами оддиро, мисол, ҳаёташ осон аст. Осон аст, бале. Вақте Аз кадом ҷиҳат? Вақте ки аз хона берун мешавӣ, албатта, аввал аз кӯдакҳои кӯча мешиносанд. Сар. Сар мешаваду бисёр хеле хушҳол мешавам, чунки ҳатто раҳу рӯда меравам, баъзе мошино меистанд: «Ассалому алайкум, апай». Таваҷҷӯҳ. Таваҷҷӯҳ. Яъне ки бо эҳтиром. Ҳамин аз хона баромадан, кӯдакҳо медаванд, ба наздам мебиёянд, кӯдакҳои назди хона: «Апай Сабрина, чӣ хеле хуб, мада губношка кун, мада духи зан». Бисёр хеле хушҳол мешавам. Баъд ами раҳуру куҷое ки мағозао медароям, мешиносам. Албатта, ин хуб аст, вале ҷиҳати манфиш? Манфиш ҳамин ки мешавад, баъзе вақт, хай, оиладам ягон, мисол, мушкилӣ мешавад, камбудӣ мешавад. Зиндагӣ чунин. Албатта, зиндагӣ бе камбудӣ пастӣ нест. Баъд мебарад, табат хира аст, намехоҳӣ амрӯз қати ягон кас суҳбат кунӣ, қати ягон кас вохӯрӣ. Лекин мардум одат кардааст туро бо чеҳраи хандида дида. Хандон дидан, ё ки ба ягон ҷо равӣ, мехоҳӣ, ки дар он ҷо танҳо бошӣ ё ки ягон кас, лекин мутаассифона ҳами чеҳра ки шинохтааст, хоҳӣ нахоҳӣ, мебинанд. Сухани хуш мегӯянд. Мехоҳӣ, ки аз ҷое равӣ, ки ҳеҷ кас набошад, не ки хали ҷо намешава рафта. Бале, ҳаминаш мушкил аст. Масалан, вақте гуфтед, ки зиндагӣ бе камбудӣ нест, масалан, мешавад, пасти баландиҳои худро дорад ва новобаста аз оне ки инсон ситора аст ё ки нест, мешавад ҳолате, ки, масалан, дар дасти шумо махсусан ҳамин як лаҳзаи муайян маблағи амиқ нест, лекин он ба шумо лозим аст ва дар ин фурсат шумо наметавонед монанди одамони муқаррарӣ ба мағозаҳои оддӣ дароед, ба мағозаҳои оддии либос, хӯрокворӣ дароед, ягон чиз барои худ дастрас кунед. Ҳамин гуна ҳолат ба шумо шинос аст ё ки не? Албатта, ин чизро медонем, ман кай дарк кардам? Вақте карантин буд ку. Ҳамон вақто, хай, кор набуд, чи набуд, аз захираҳои пешина истифода мебурдему кӯшиш мекардам, ки ба ягон мағоза наравам. Наравед. Агар, масалан, ягон чиз лозим шавад, ягон нафари дигарро равон мекардед? Ҳам хеле мешуда. Одамизод баъзе вақт шоҳ аст, баъзе вақт гадо аст, мешавад, албатта. Албатта, дуруст аст, зеро ки зиндагӣ якранг нест. Рост, ҳама вақт такя ба оила мекунам, аз модарам, мисол, пурсон мешавам, агарам ягон чизе лозим бошад, мисол, маблағ, пул. Бонки мо дар хона модар аст ва ҳамон хотир аз модар мепурсам. Бо мақсад дастам ки ғалтид, кор кардам, бо бурда модарамда медиҳам. Дар оила чанд нафар, Сабрина? Чор духтар ҳастем. Модари хеле хушбахт буданд, зеро ки мегӯянд, ки духтар нисбатан меҳрубон мешавад ба падару модар, ва падару модари хушбахт доштаед. Суҳбатамонро дар доираи инстамарафон идома медиҳем, чун Сабрина дорандаи саҳифаи ниҳоят сершумори одамон дар шабакаи инстаграмии худ мебошанд. Як сол пеш ҳатто ман унвони королева Инстаграм гирифта будам, агар ёд дошта бошед. Бале, ман дар ёд дорам. Дар ин бора ҳатто як маҷаллаи махсусам баромада буд, ки рӯи он дар сурати ана ҳамон шумо қарор доштед. Ин аз рӯи ҳамон шумораи нависандагони шумо чунин муайян шуда буд? Албатта, намояндао аз Россия омада буданд. Хуб, як сол пеш буд, 2 сол пеш буд. Баъд ҳамон саҳифаое, ки дар Тоҷикистон кадом саҳифаҳо бештар фаъол ҳастанд, маъруф ҳастанд, мебинем, ки байншонда ман низ ҳастам. Ба ҳамон хотир баъд Киҳо буданд, агар дар хотир дошта дар ҳамон конференсия набудам. Ман расондан, ҳатто сабт кардан, маро отметка кардан, гузоштан. Ин танҳо ба як, гӯем, қайдгирӣ буд ё ки ягон чиз ҳам ба шумо тӯҳфа ё ки пешниҳод карданд? На, оно ҳам хе мисол оварданд, ки дар Тоҷикистон муайян карданд. Муайян карданд, албатта, кадом саҳифаҳо нисбатан фаъол ҳастанд. Албатта, он вақтҳо, он давра ман бештар фаъол будам нисбати баъзеҳо. Ҳоло бошад, ҳастанд нафароне, ки аз ман фаъолтар ҳастанд. Қариб баробар ва гузаштанд. Гузаштанд ҳатто, бале. Киҳо гузаштанд? Мадина Ақназарова, ҳатто Рафаил Гулов. Сарояндаҳо чӣ? Сарояндаҳо Зулайхо Мамадшоева, Шабнами Сурайё. Буданд ҳолатҳо дар инстаграми шумо, нависандагоне, ки ба як калима онҳоро боз хираҳам мегӯянд, бештару бештар ва бисёру бисёр менависанду менависанд беохир. То чӣ андоза ин шуморо дилгир месозад ва дар ин ҳолат умуман шумо чӣ хел рафтор мекунед? Рости, баъзеашон намефаҳманд, ки мо пайваста ҳар рӯз ба кор машғул ҳастем. Ба ҳамон хотир фикр мекунанд, ки мо дар хона нишаста, ҳар гоҳе хоҳанд, чӣ гунае ки хоҳанд, мисол, қати мо муносибат мекунанд ё ки ҳар вақте хоҳанд, занг мезананд. Ҳастанд ҳамон гуна нафароне, ки намедонам аз куҷо дастрас кардан. Беогоҳӣ, яъне, занг мезананд. Рақамҳои дастиамро дар Ватсап занг мезананд. Аҷоиб. Аҷоиб, албатта. Баъд менависам, ки хоҳарҷон, додарҷон, ман банд ҳастам, ман машғули кор ҳастам, ман наметавонам. Чаро ту мана ба видеовызов занг мезанӣ? Ман шумоя бинам, апаҷон, кор дорам. Хеле намефаҳманда, дар ҳамон ҳолати ту даромада наметавонанд. Фикр мекунанд, ки мо ҳам пайвастам хеле бекор ҳастем, мехоҳанд ҳар лаҳзае, ки онҳо навистанд, бояд дарҳол ҷавоб гардонӣ. Ҷавоб диҳед, чун аз нигоҳи онҳо шумо дигар кор надоред. Дигар кор надорам. Хуб, дар ҳамин ҳолатҳо шудааст, ки, масалан, шумо дастрасии онҳоро маҳдуд сохта бошед? Вақте мефаҳмонам, намефаҳманд, маҷбур мешавам, ки гирам онҳоро список ё ки блок кунам. Маҷбур мешавам, чунки онҳо наврас ҳастанд, ёш ҳастанд, намефаҳманд. Рақами худи дастии шуморо, ба фикри шумо, аз куҷо пайдо мекунанд ё ки ин чиз дар саҳифаи шумо нависта шудааст? Не, дар саҳифаам нест, мутаассифона ё хушбахтона. Хушбахтона. Бале, вале як вақт шуда буд, ки нофаҳмида ман ҳамин рақами телефони худро дар саҳифаам гузоштам. Баъд? Аз ҳамон ҷо дастрас кардан. Баъд ба ман занг задан, гуфтанд, ки Сабрина, ту медонӣ, ки рақамҳои дастия дар ҳамон Инстаграм ҳаст. Ман ҳайрон мондам, ки чӣ ба ман дар қадар дар Ватсапам СМС паёмҳо бисёр шуду дар дигар, мисол, ва ё Вайберам ам хеле шуд, ки 2-се рӯз ман бениҳоят зиёд бисёр навиштану менависанд. Занг задана. Баъд фаҳмидам, ки ман вай худро гузошта будам. Рақами рақами худро. Телефонамро. Боз фикр мекунам, ки аз ҳисобе ки ҳамин рақами дастие, ки ҳоло ман истифода мебарам, як 15 сол шуда дастам аст. Яъне шумо ин хел нафаре нестед, ки зуд зуд рақами дастиро Не, не. иваз кунад. Беҳтарин аст. Ин шояд сабаб дорад, масалан, шояд ки шумо намехоҳед, ки ҳамкоронро гум кунед бо нав кардани Бале. рақам. Ҳамкорони Доираи худро, дӯстон. Дӯстои худро, ҳамон нафаре, ки, мисол, барои ягон чӣ маро мекобам, барои ягон маъракаашон, барои ягон реклама, Хизматашон. Хизматашон, албатта. Ба ҳамон хотир баъд мушкил мешавад, барое ки то ҳол ҳаст нафарое, ки мегӯянд, ки мо ҳам кофтем, та маърака доштем ё ки ягон реклама доштем, наёфтем. Та мегӯм, охи чӣ, ман рақамҳои махсус бо ман админ гирифтагиам барои саҳифаам, ки ҳамон каседа ки лозим шавам, ба воситаи ҳамон нафар бароянд. Пеш Яхелаш баранд. Аҳамият наметиҳанд, ки ҳамҷо рақам гузоштагия. Се саҳифаи асосии ғарбӣ, се саҳифае, ки, масалан, аз ситораҳои ғарб аст, барои шумо топ ҳисоб мешавад ва шумо ҳамеша ҳамин се саҳифаро бештар бо таваҷҷӯҳ назора мекунед, тамошо мекунед, мебинед, кадом аст? Якум саҳифае, ки барои ман ҷолиб аст, аз аллакай чанд сол аст, ки ман мушоҳида мекунам аз ҳаёту фаъолияту аз рӯзгорашон, ин саҳифаи Ольга Бузова ҳаст. Ба ҳеҷ кас махфӣ нест. Бале, дуюм? Дуюм, оилаи Ҷиган, мешинасед? Бале, Самойлова Хана. Албатта. Бисёр як зани меҳрубон, чор фарзанд дорад. Чӣ қадар ӯ аз ӯҳдаи фарзандонаш хуб мебарояд. Бениҳоят ҳаёти оно барои ман ҷолиб аст, Шавқовар аҷоиб аст. Шавқовар аст. Хуб, боз сеюм саҳифае, ки мисола мекунам, бештар мебинам, Ҷованна Антонелли. Сабрина, мо инҷо аслан ду савол доштем. Масалан, се саҳифаи топ аз ситораҳои рус, се саҳифаи топ аз ситораҳои ғарб. Ду то аз гӯем, саҳифаи русро шумо гуфтед. Як тои дигар аз онҳо ки аст, яъне? Ани Лорак, рости. Аҳа, ҳунарманди Ҳунарманд. Хеле маҳбуби, шинохтаи рус. Ҷованна Антонелли ин ҳунарманди ғарб аст, яъне ки аз се топ яки онҳо ин ҳамин нафар ҳастанд. Бале. Чиаш маҳбуб аст? Хай, ҳисоби филмашро тамошо мекардам, филми дӯстдоштаам буд, ба ҳамон хотир дар ҳамоно обуна шудагиам ва тамошо мекунам. Боз як мард аст, ростӣ номаша фаромӯш кардам, бениҳоят номаш мушкил аст ба вай худамо. Забон шикананда аст. Албатта, унам ҳаёташ барои ман ҷолиб аст, шавқовар аст. Бо оилааш ҳама рӯза оно ба рақсу шодӣ, хурсандӣ машғул дар дохили хонаи худ. Яъне ки ҳаминро мегузоранд ва шумо тамошо мекунед. Баъд Криштиан Роналдо. Футболбози машҳури ҷаҳон. Гӯем, бале, яъне саҳифаи онҳоро шумо пайгирӣ мекунед ва мебинед. Бале. Ба фикри шумо, барои фаъолияти имрӯзаи саҳифаи инстаграмии шумо, барои пеш бурдани, боз нисбатан рушду равнақ додан, чун шумо худатон гуфтед, ки аллакай ва рақобат аст, нафароне ҳастанд, ки аллакай нисбатан зиёд ҳастанд, аз ман боло шуданд, боз чӣ намерасад барои имрӯз ба пеш бурдани саҳифаи худи шумо дар Инстаграм? Боз кадом як стратегияро шумо пешбинӣ карда истодаед барои бозам пештар рафтан? Ростӣ, дар нақша дорам, дар фикрам аст, ки ман бояд ки худам ҳоло танҳо ҳастам, тоқа ҳама ҳамин корҳоямро пеш мебарам. Ман бояд ки як гурӯҳ ташкил кунам, як гурӯҳи хурдака, ки ҳама якташ, мисол, ба навиштан. Навиштану дигараш барои сабт кардан, яъне як гурӯҳи хурдакак ташкил карданиам. Ба фикри шумо, он нафароне, ки тоҷикон, махсусан онҳое, ки саҳифаи инстаграмии худашонро доранд, дар анамин саҳифа чӣ намерасад барои пешбурди саҳифаҳояшон? Масалан, шумо ҳамчун нафари таҷрибадор саҳифаи онҳоро мебинед ва дарҳол аз нигоҳи шумо камбудиҳоро эҳсос мекунед. Ва ҳамин камбудиҳо аз нигоҳи шумо аз чӣ иборат аст? Дар саҳифаи онҳо чӣ намерасад? Чӣ дар кадом кор бештар онҳо хато мекунанд барои пешбурди саҳифаашон? Баъзе вақт ҳамон навиштаҷотҳое, ки дар зери аксу наворҳои худ мегузоранд, бисёр маъқул намешавад, дағал аст. Бемантиқ. Чунки чӣ гунае ки дар кӯча гап мезананд, ҳамон гуна менависанд. Аҳа, дуруст, ин чиз бисёр мушоҳидашаванда аст. Бисёр аст. Ҳами вақте вориди ҳами Инстаграм ё Ютуб мешавӣ, ҳамин чизо бениҳоят бисёр ба чашм мерасад. Фикр мекунам, мо ҳама ҷиҳат, ҳама самти саҳифаи шуморо муҳокима кардем, баррасӣ кардем. Пас аз чанд муддати муайян видео Видеонавори онро метавонед дар шабакаи YouTube Имшаб Channel тамошо кунед. Ман ба шумо аз номи худам, аз номи кулли кормандони Радиои Нав бори дигар изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунам барои ташриф оварданатон, барои дар оянда корҳоятон, эҷодиёт, муваффақиятҳо, бурд, дастовардҳои нав ва фатҳи қуллаҳои баланди эҷодиро таманно дорам. Ташаккури зиёд, Зарнигорҷон, барои даъвататон. Хеле хушҳол шудам. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд барои гулдастаи зебо, бениҳоят гулдастаи Зинда зебо бошед. ба ман тӯҳфа кардед. Мисли ҳамин гулҳо ҳама вақт зебо бошед шумо низ, Ташаккури чунки шумо зиёд. зан ҳастед, гул ҳастед. Хуб, ба тамоми шунавандагон, ба мардуми Тоҷикистон барор мехоҳам, хушиҳо мехоҳам, сарбаландиву саломатӣ мехоҳам, чунки саломатӣ барои одамизод ин дар дараҷаи аввал меистад. Ҳама Воқеан вақт дуруст. саломат бошанд. Аз ин вабоҳое, ки дар дунё фаро гирифта ҷаҳонро, Худованд шуморо нигаҳ дорад. Зинда бошед, ташаккури зиёд, Сабрина. Хуб, азизони дил, ёдовар мешавам, ки дар меҳмонии мо қарор доштанд ин шом ровии шинохта, блогери номдор ва ҳамчунин актриса, нафаре ки ба мардум нисбатан наздик аст, Сабринаи Назрӣ. Азизони дил, ҳамин ҷо фурсате барои барномаи шомгоҳи бетанаффус ҷудо карда шуда ба охир мерасад ва хотиррасон мешавам, ки ин муддат бо шумо будам ман, Зарнигори Рустам. Хайр, дар мавҷи нав бимонед. Новое радио. Новое